Сайёҳати саноатӣ. Бешубҳа бо шунидани ин ибора саволе ба миён меояд, ки сайёҳати саноатӣ чӣ гуна сайёҳат аст ва чӣ тавр ҷараён мегирад. Чӣ гуна ин намуди сайёҳат барои сайёҳӣ ҷолиб буда метавонад? бурди корхонаи саноатӣ аз роҳандозии чунин сайёҳат дар чист? бо мо бошед то аз ҷолибияти сайёҳати саноатӣ бохабар шавед. чунин ба назар мерасад, ки дар корхонаҳои истеҳсолӣ ҳузури одамони бегона ба сифатнокии меҳнати кормандон халал ворид мекунад. аммо на ҳамеша чунин аст. барои корхонаҳое ки тасмим гирифтаанд дарҳои худро барои сайёҳон боз кунанд, манфиатҳо хеле зиёданд. аз ҷумла баланд бардоштани эътимоди сайёҳон ба сифати маҳсулот, ки онҳо низ дар навбати худ истеъмолкунанда ҳастанд. дар рафти роҳандозии сайёҳат истеҳсолкунанда имкон дорад, ки коркарди маҳсулоти худро ба таври беҳтарин нишон дода, маҳорати касбӣ, стандартҳои баланд ва сифати маҳсулотро нишон диҳад. ин имкон фароҳам меорад, ки сайёҳон ба сифати маҳсулот эътимоди бештар пайдо мекунанд ва муштариёни доимӣ мегарданд. сайёҳати саноатӣ инчунин як таблиғи хеле муассир ва боэътимод мебошад. худи сайёҳон дар охири экскурсия маҳсулот мехаранд. дар бораи таассуроти сайёҳати худ ба дӯстон ва шиносонашон нақл карда, доираи муштариёни эҳтимолиро васеъ мекунанд. дар баробари ин, хароҷоти роҳандозии чунин сайёҳати саноатӣ таблиғотӣ хеле камарзиш хоҳад буд, ки аксар вақт аз ҳисоби пардохти сайёҳон барои вуруд ба корхона рӯйпӯш карда мешавад. ҳамчунин сайёҳати саноатӣ имкон фароҳам меорад, ки маданияти меҳнати кормандон доимо дар сатҳи баланд ба роҳ монда шавад. вақте ки меҳнати коргарон мудом зери таваҷҷӯҳи сайёҳон қарор мегирад, дар коллективи меҳнатӣ ба тозагии биноҳои истеҳсолӣ ва таҷҳизот, либоси корӣ, тартибот ва муносибат бештар диққат дода мешавад. ин ба муҳити меҳнат, интизом ва шароити корӣ таъсири хуб мерасонад. вобаста ба ин ҷумҳурии тоҷикистон тавонист, ки дар як муддати кӯтоҳ пас аз ба даст овардани истиқлолияти комил аз давлати аграрӣ ба давлати агросанъатӣ гузашта, санъатикунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чорум миллӣ қарор диҳад. инак биёед назаре ба иқтидори истеҳсолии якчанд корхонаҳои саноатии пойтахт меандозем. имрӯзҳо танҳо дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе 21 корхонаи истеҳсоли маҳсулоти дӯзандагӣ фаъолият дорад. дар иншооти истеҳсолии ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони Душанбе ҷиҳати иҷрои супоришҳои роҳбари давлат дар доираи амалӣ шудани ҳадафи чоруми стратегӣ, санъатикунонӣ бо суръати мамлакат бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе технологияи муосир насб карда шудааст. бо истифода аз иқтидори техникӣ, ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони Душанбе имкон дорад дар як сол то 2 миллион либосҳои махсуси корӣ барои фасли тобистону зимистон, шиму костюм, либоси мактабӣ, варзишӣ, курта ва рахти хоб дар маҷмӯъ 250 номгӯи маҳсулот истеҳсол намояд. дар сурати зиёд шудани фармоиш, корхона имкон дорад, ки истеҳсоли маҳсулотро аз ин ҳам зиёд кунад. дар корхона 230 ҷойи кори иловагӣ таъсис дода шуда, дар маҷмӯъ ба 470 ҷойи корӣ расонида шудааст. дар сурати дар 3 баст ба роҳ мондани фаъолияти корхона то 1200 ҷойи корӣ муҳайё карда мешавад. ин ҷиҳати амалишавии фарогирии шумораи ҳарчи бештари шаҳрвандон ба ҷойи кор мусоидат мекунад. барои кормандон нақлиёти хизматӣ пешбинӣ карда шудааст. Mi chiamo Giorgio Giacché, tecnico di produzione italiano. номи ман Ҷорҷо Ҷакке аст. ман технолог конструктор аз Италия ҳастам. ман мутахассис оид ба духти хос ва духти индустриалӣ, яъне хати истеҳсолии маҷмӯавӣ мебошам. дар муддати қарор доштанам дар Тоҷикистон, ман мутахассисону коргарони ин корхонаи истеҳсолиро дар самти кор бо технологияҳои нав ва кори гурӯҳӣ дар хати истеҳсолӣ меомӯзонам, то истеҳсоли шиму костюм бо сифат ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бошанд. дар корхона таҷҳизоти лазерӣ барои ҳаккокӣ дар матоъ, сканер барои ба таври худкор гирифтани андозаи либос, хати технологӣ иборат аз 145 таҷҳизоти махсус барои духт, дарзмолкунӣ, бандубаст ва хушкашӯии кимиёвии либос ворид ва насб карда шудааст. ин имкон фароҳам овард, ки ҳар як амалиёти духтани либос бо истифода аз таҷҳизоти алоҳидаи худкор ба роҳ монда шавад, ки дар Тоҷикистон бори аввал аст. мо аз рӯи фармоиши фармоишгар нақшаи ҷобаҷогузории қолабҳоро дар компютер омода намуда дар хотираи дастгоҳи бурандагии хурд ворид менамоем ва матои лозимаро гирифта ба тахтаи дастгоҳи бурандагӣ ҷобаҷо гузошта бо тугмачаи фармоишро пахш менамоем ва
дастгоҳи бурандагии худаш маторо аз рӯи нақшаи ҷобаҷо гузоштаи мо пора карда ба мо медиҳад. дар ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе аз мато бо андозаҳои гуногун тавассути технологияи муосир мувофиқ ба дархости мизоҷон либосҳои шинаму зебо барои мардон ва занон истеҳсол карда мешавад. имрӯз ҷамъияти саҳомии кушодаи гулистони душанбе аз биноҳои маъмурӣ, истеҳсолӣ ва иншооти муосири ёрирасон иборат буда аз коргоҳи тарроҳӣ, коргоҳи омодасозӣ ва поракунӣ, ду коргоҳи дузандагӣ, коргоҳи шустушӯӣ ва рангубор, коргоҳи такмилдиҳии намнокӣ ва бандубаст, коргоҳ барои духти либос аз рӯи супоришҳои махсус, нуқтаи хизматрасонии хушкашӯӣ, буғхона, мағоза ва ошхонаи васеъу барҳаво барои 400 ҷойи нишаст иборат мебошад. дар 9 моҳи соли 2023 дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар 87 корхонаи дузандагӣ истеҳсоли маҳсулот нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 5.5% зиёд шудааст, ки аз ин 21 корхона ба шаҳри Душанбе рост меояд. дар 9 моҳи соли равон истеҳсоли либоси мактабӣ дар шаҳри Душанбе нисбат ба ҳамин давраи соли 2022 26.9% зиёд шудааст, ки аз ҳама нишондоди баланди рушд дар ҷумҳурӣ мебошад. дар корхонаи қолинбофӣ ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди қолинҳои Душанбе шумораи коргарон, ки аксаран бонувон мебошанд, ба 600 нафар мерасад. иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди қолинҳои Душанбе аллакай ба ҳаҷми истеҳсолоти ширкати қолинҳои Қайроқум наздик шудааст, ки ин раванд нишона аз хуб ба роҳ мондани тавлидоти маҳсулот ва рақобатпазир истеҳсол шудани он мебошад. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди қолинҳои Душанбе дар пойтахти мамлакат ва ноҳияи Ҷалолиддин Балхи вилояти Хатлон мағозаҳои махсуси худро фаъол сохтааст, ки дар он маҳсулоти корхона ба фурӯш гузошта шудааст. дар назар аст, ки дар шаҳру ноҳияҳои Кӯлобу Хорӯх, Ваҳдату Ҳисор ва Бохтару Рашт низ чунин марказҳои фурӯш таъсис дода шаванд, то сокинон ба қолинҳои замонавӣ дастрасии бештар пайдо кунанд. масоҳати ҷойгиршавии ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди қолинҳои Душанбе 2.7 гектар буда, иқтидори истеҳсолии корхона 4500 метри мураббаъ дар як шабонарӯз ва 13500 метри мураббаъ қолин бо шаклу тарҳи гуногун дар як моҳ мебошад. иқтидори солонаи корхона дар як сол ба 4,86,000 метри мураббаъ мерасад. дар ин ҷо беҳтарин намунаҳои қолин ба маърази тамошо гузошта шудааст. таи соли 2022 ҳаҷми истеҳсоли қолин дар мамлакат қариб ба сатҳи соли 1991 баробар шуда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот 6.4 миллион метри мураббаъро ташкил дод. айни замон талабот ба қолин дар ҷумҳурӣ дар як сол 8 миллион метри мураббаъро ташкил медиҳад. давоми соли охир ҳамаи 6 корхонаи қолинбофии амалкунандаи ҷумҳурӣ бо пешрафтатарин технологияҳои соҳавӣ аз ҷумла бо 26 хати истеҳсоли ширкати Вандевили шоҳигарии Белгия фаъолияти худро ба роҳ монда, мутобиқ ба стандартҳои пазируфташуда мол истеҳсол мекунанд. ман дар ширкати Вандервайлд кор мекунам. Вандервайлд дар самти истеҳсоли насоҷӣ бахусус дар бахши қолинбофӣ рақами 1 дар дунё аст. ширкати Мосем мошини навтаринро ба корхонаи қолинҳои Душанбеи Тоҷикистон овард, ки беҳтарин технологияҳои ҷаҳон мебошанд. мардуми тоҷик бисёр мардуми меҳнатдӯст ҳастанд ва кӯшиш мекунанд, ки кор бо технологияи навинро омӯзанд. ман бо боварӣ комил мегӯям, ки қолинҳои Душанбе дар оянда муваффақ мешавад. таи 9 моҳи соли равон дар мамлакат 3,921,182 метри мураббаъ қолин истеҳсол шудааст. ин нишон дод дар 9 моҳи соли 2022 5,515,109 метри мураббаъро ташкил медод. иқтидори солонаи корхонаи қолинбофии Тоҷикистон 13,700,000 метри мураббаъ қолин дар як сол арзёбӣ мешавад. таи 9 моҳи соли равон ба мамлакат 3,328,000 метри мураббаъ қолин ворид шудааст, ки ин нишон дод нисбат ба содирот хеле зиёд аст.
корхонаи насоҷии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди арвис ки дар асоси технологияи замонавӣ бунёд гардидааст ба истеҳсоли матои паддор ва маҳсулоти тайёри паддор аз қабили намудҳои гуногуни сачоқ халат барои тамоми сину сол ва дигар номгӯи маҳсулот машғул мебошад. корхонаи насоҷии арвис имкон дорад ки дар як сол 3600 тонна ресмони пахтагиро коркар намуда аз он маҳсулоти паддор истеҳсол ва бо сифати баланд ва тарҳу шакли бозоргир пешниҳоди харидорон намояд. дар оянда содироти маҳсулоти тайёри ҷамъият низ марҳила ба марҳила дар назар дошта шудааст, зеро дастгоҳу таҷҳизоти корхона имконият медиҳад ки маҳсулоти ниҳоии он дар доираи стандартҳои ҷаҳонӣ истеҳсол карда шавад. айни замон корхонаи нав истеҳсоли 500 номгӯи маҳсулоти насоҷиро роҳандозӣ намудааст. дар корхона дастгоҳҳои муосири насоҷӣ аз кишварҳои белгия, олмон, туркия, ҷопон ва корея харидориву насб шудааст ва онҳо имконияти хуби таъмини сифати баланди маҳсулоту рақобатпазир будани онро доранд. мо асосан барои омӯзиши кормандони ширкати мазкур ба тоҷикистон омадем. ин таҷҳизоту дастгоҳҳои комилан насли нав дар соҳаи насоҷӣ ба шумор мераванд ва қисмати бештари корбарӣ бо онҳоро мутахассисони тоҷик аз бар намуданд. аллакай мустақилона онҳо дар истеҳсолот фаъолият доранд. корхонаи насоҷӣ дорои коргоҳҳои тортанӣ, суфтакунӣ, бофандагӣ, рангубор, тарроҳӣ ва дӯзандагӣ буда фаъолияти он ба истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ, роҳандозии раванди пурраи коркарди пахта дар дохили кишвар ва истеҳсол намудани маҳсулоти ивазкунандаи воридот равона гардидааст. дар корхонаи насоҷии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди арвис истеҳсоли матоъ рангубори он, нармкунӣ ва омодасозии маҳсулоти ниҳоии баландсифат роҳандозӣ шудааст. рангубори маҳсулот низ дар дохили корхона ба роҳ шуда таҷҳизоти васлгардида иқтидор дорад ки дар якшабона рӯз то 15 000 килограмм матоъро рангу оро диҳанд. корхонаи насоҷии ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди арвис дорои сехи алоҳидаи дӯзандагӣ буда духтани маҳсулоти ниҳоӣ мувофиқи тарҳи пешбарӣ гардида дар ҳамин ҷо анҷом дода мешавад. ин коргоҳ дорои 88 дастгоҳи замонавии дӯзандагӣ, таҷҳизоти дарзмолкуниву нармкунӣ буда маҳсулот мувофиқи фармоиши мизоҷон ва талаботи бозорҳои истеъмолӣ омода карда мешавад. таъмини шароити мусоиди корӣ дар корхонаи навтаъсис дар мадди аввал қарор дошта, дар ин ҷо кормандон бо либоси корӣ ва нақлиёти хизматӣ таъмин буда ошхонаи барҳаво бо 300 ҷойи нишаст дар ихтиёри онҳо қарор дорад. ҳамчунин ҳуҷраҳои кории кормандон, роҳрав ва ҳудуди бинои маъмурӣ бо шаклу услуби хос ва завқи баланд оро ёфтааст. корхонаи насоҷии ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди арвис дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида ба амалишавии тадбирҳо дар роҳи рушд додани соҳаи саноат ва истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ боис мегардад. корхонаи равғанбарории ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди файзи барака дар масоҳати 1 гектар бунёд гардида иқтидори солонаи он истеҳсоли 25 000 тонна равғанро ташкил медиҳад. дар корхона дар як шабонарӯз 70 тонна ва дар як моҳ 2100 тонна навъҳои гуногуни равғани босифат истеҳсол мегардад. дар ин ҷо 50 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардида оянда бо афзун намудани ҳаҷми иқтидори истеҳсолӣ шумораи коргарон ба 100 нафар расонида мешавад. корхона бо мақсади таъмини талаботи сокинон бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ ва дорои сифати баланд таъсис ёфтааст. дар корхонаи истеҳсолӣ аз пахта, маъсар, лӯбиё ва офтобпараст равған истеҳсол ва дар зарфҳои гуногуни пластикӣ ҷой карда мешавад. коргарони корхона маҳсулоти худро ба сокинон бо нархи дастрас ва нисбат ба бозор арзон пешкаш мекунанд. самти фаъолияти корхонаи файзи баракат ба истеҳсоли равғанҳои растанӣ ва зарфҳои пластикӣ нигаронида шудааст. маҳсулоти корхона ивазкунандаи воридот буда оянда ба содирот равона карда мешавад. барои истеҳсоли равғани растанӣ аз чин, ҷопон, полша ва дигар давлатҳо технологияи муосир оварда васлу насб карда шудааст. дар ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди файзи баракат асосан аз чанд марҳила ба монанди ҷабиши сард, софкунӣ, безараргардонӣ, ширинкунӣ ва бандубасти зарфҳои гуногун ҳаҷми аз 1 то 20 литраро дар бар мегирад. дар озмоишгоҳ ҳамаин равғанҳоро ки истеҳсол карда мешаванд аз рӯи нишондодҳои сифат ва бехатарӣ аз санҷиш мегузаронанд. равғанҳое ки дар истеҳсолот истеҳсол карда мешаванд аз рӯи нишондодҳои сифат ва бехатарӣ мутобиқи стандартҳои байнидавлатӣ аз рӯи нишондодҳои сифат ва бехатарӣ аз санҷиш гузаронда мешаванд. дар равғанҳои рафинатсия нашуда асосан нишондодҳои органолитикӣ, намуди зоҳирӣ, туршнокӣ, намнокӣ,
лерд яъне ки таҳшинӣ ва фосфатидҳо аз санҷиш гузаронда мешаванд. дар равғанҳои рафинатсияшуда низ нишондодҳои органолептикӣ, бӯи мазза, намуди зоҳирӣ, шаффофият, намнокӣ, туршнокӣ, собуннокӣ ва дигар намуди санҷишҳо гузаронида мешаванд. маҳсулоти тавлидшуда аз лиҳози сифат ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯй мебошад. ҷиҳати беҳтар намудани сифат ва мониторинги ҳаррӯзаи он дар дохили корхона озмоишгоҳи замонавӣ низ фаъолият дорад, ки мутахассисони варзидаи соҳа бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир мутобиқат ва бехатарии маҳсулотро назорат мекунанд. корхонаи истеҳсоли таҷҳизоти барқии имоди ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж дар масоҳати 7 гектар бо тарҳи замонавӣ ва мутобиқ ба меъёру стандартҳои байналмилалӣ бунёд гардида биноҳои зери сохтмон 40 000 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар корхонаи мазкур то 850 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. 30% коргаронро занону бонувони хонанишини маҳалли гирду атрофи корхона аз ноҳияи Сино ташкил медиҳад. аксари занон дар ин ҷо ба кори техникӣ бандобасти таҷҳизоти барқӣ машғуланд. дар рафти сохтмони корхонаи мазкур бошад зиёда аз 300 нафар сохтмончӣ бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин шуданд. дар корхонаи навтаъсис дар 16 хати истеҳсолӣ 36 намуд маҳсулот аз ҷумла истеҳсоли ҳисобкунакҳои барқии интеллектуалӣ, лавҳаҳои мукаммали 0-10-4, 6 ва 10 киловатта, истгоҳҳои мукаммали трансформаторӣ 6, 10 ва 20 киловатта, лифт, дари оҳанӣ даромадгоҳҳо, обгармкунаки барқӣ ва офтобӣ, пояи хатҳои ҳавоии баландшиддат, монядевори роҳҳои автомобилгард, хомӯшкунакҳои худкор, пояҳои оҳании мухталиф барои равшаннамоии гулгашту хиёбонҳо, болорҳои оҳании дутарош ва коркарди конструксияҳои оҳании мухталиф ба роҳ монда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол истеҳсоли 300 000 ҳисобкунаки барқии интеллектуалӣ, 10 000 лавҳаи мукаммали пастшиддати 0-10-4, 6 ва 10 киловатта, 600 истгоҳи мукаммали трансформаторӣ 6 ва 20 киловатта, 24 000 дари оҳанӣ, 40 000 обгармкунаки барқӣ ва офтобӣ, 50 000 тонна пояи оҳании хатҳои баландшиддат, 130 000 метр монядеворҳои роҳҳои автомобилгард, 500 000 хомӯшкунаки худкор, 10 000 пояи оҳанӣ барои равшанинамоӣ, 12 000 тонна болори дутарош ва 20 000 тонна конструксияҳои оҳании мухталиф мебошад. дар корхона дар як сол 500 лифт истеҳсол мешавад, ки дар бастабандии он 40% қисмҳои эҳтиётӣ аз корхонаҳои ватанӣ истифода мешавад. айни замон мо дар коргоҳи рангмолии хокагӣ қарор дорем. пас аз коркарди ашёи хом дар коргоҳи коркарди варақҳои полодӣ барои идомаи раванди технологӣ маҳсулот ба ин коргоҳ ворид карда мешавад. дастгоҳи ба таври автоматӣ рангмолии евросати ки истеҳсоли ҷумҳурии Туркия мебошад ба тамоми стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ буда ин бори аввал технология дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда мешавад. дастгоҳ аз 5 қисми асосии лавҳаи идоракунӣ, хати тозакунии равғаннокии сатҳи маснуот, хати хушккунии намнокии сатҳи маснуот, минтақаи рӯйпӯшкунии хока ба таври автоматӣ ва хати дорои пешкаи гудохтакунандаи хока ё полимеризатсия иборат аст. рангмолии хокагӣ усули муосири технологияи навин буда афзалиятҳо ва бартариятҳои зиёдро касб мекунад. дар муқоиса ба усулҳои дигари рангмолии хокагӣ афзалиятҳои дигари технологияи зеринро дорост. масалан дар усули рангмолии хокагӣ аз ҷиҳати экологӣ қулай аст, хатари сӯхтор кам ба назар мерасад, муҳлати истифодабарии тӯлонӣ то 30 сол, сарфаи вақт яъне дар муддати 2-3 соат маснуот омода мегардад, аз нуқтаи назари экологӣ тоза аст. ин ҳама самараи даврони истиқлол буда асос гузоштан ба ҳадафҳои бузурги стратегии кишвар яъне саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ва эълон гардидани солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат мебошад. корхона дар оянда ният дорад ки маҳсулотро ба тарзи самаранок истеҳсолотро баланд бардошта, талаботи дохилиро қонеъ намуда минбаъд ба хориҷи кишвар содирот намояд.
маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона дорои сифати баланд ва рақобатпазир буда дар бозорҳои дохилӣ талабот ба он зиёд аст. дар корхонаи хатҳои технологии муосир бо идораи барномасозии рақамӣ аз пешрафтатарин истеҳсолкунандагони Италия, Финландия, Олмон, Туркия ва Чин ворид гардидааст. иншооти нав дорои 4 коргоҳ аз ҷумла коргоҳи мукаммалсозии таҷҳизоти барқӣ, коркарди варақаҳои пулодӣ, коркарди конструксияҳои оҳанӣ ва роҳандуднамоӣ мебошад. коргоҳи барҳаво бо истифодаи конструксияҳои оҳанӣ ва лавҳаҳои сендвичии босифат қомат афрохтааст. корхонаи истеҳсоли ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди фабрикаи қаннодии амирӣ дар масоҳати 5 гектар бунёд шуда аз калонтарин корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ дар ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад. иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди фабрикаи қаннодии амирӣ дар як сол 27 000 тоннаро ташкил медиҳад. бо чунин иқтидор корхона метавонад 35% талаботи бозори дохилиро бо маҳсулоти қаннодӣ таъмин намояд. барои интиқоли маҳсулот ба дукону мағоза ва бозорҳо 15 нақлиёти махсуси боркашонӣ харидорӣ шудааст. корхона дар вилоятҳои суғду хатлон ва шаҳру навоҳии тобеи ҷумҳурӣ низ дорои анборҳо ва воситаҳои нақлиёти махсус мебошад. маҳсулоти корхона асосан дар дохили ҷумҳурӣ ба фурӯш бароварда мешавад ва аз рӯи нақша дар оянда бояд содирот карда шавад. дар корхона барои 1000 нафар ҷойи корӣ ташкил ёфтааст. ҳоло 700 нафар сокинони маҳаллӣ ба таври доимӣ кор мекунанд ва бо маоши хуб таъмин мебошанд. таҷҳизоти васлу насбшуда навтарин буда аз кишварҳои Дания, Австрия, Ҳолланд, Олмон ва Италия ворид гардидааст. маврид ба таъкид аст ки чунин технология ба Осиёи марказӣ бори аввал оварда шудааст. ҷамъият ҳадаф дорад ки дар кӯтоҳтарин муҳлат бо иқтидорҳои корхонаи навбунёд дар татбиқи ҳадафи 4 милли саноатикунонӣ босуръат ва истеҳсоли маҳсулотҳои воридоти вазнкунанда саҳмгузорӣ намояд. қайд кардан ба маврид аст ки корхонаи ифтитоҳгарда бо технологияи машҳуртарин ширкатҳои ҷаҳон, техникаву таҷҳизоти муосири замонавӣ шумораи зиёди шабакаҳои муҳандисӣ аз он ҷумла хатҳои интиқоли барқӣ ва гази табиӣ, зеристгоҳи барқӣ, зеристгоҳи безараргардонии об, зеристгоҳи омодакунии оби технологӣ, таҷҳизотҳои меҳргузории автоматӣ, ҳаводӣ ва ҳавокашӣ барои фароҳам овардани муҳити мусоиди иқлим дар дохили бино утоқҳои корӣ барои коргарон муҷаҳҳаз гардонида шудааст. корхона аз 3 толори истеҳсолӣ ва 7 хати технологӣ аз ҷумла хатҳои истеҳсоли вафлӣ, кулчақанд, маҳсулоти шоколадии гуногун, карамел ва коркарди меваи хушки маҳаллӣ иборат мебошад. хатҳои технологӣ рақамӣ мебошанд ва ба таври автоматӣ фаъолият мекунанд. ҳар як хати истеҳсолӣ дорои озмоишгоҳ аст. сифат, ғизонокӣ ва бехатарии ашёи хом пеш аз ворид гардидан ба истеҳсолот ва маҳсулоти тайёр то ба бозор баровардан аз озмоиш гузаронида мешавад. барои нигаҳдории ашёи хом 4 анбор бо ғунҷоиши умумии 5000 тонна ва 4 анбори маҳсулоти тайёр бо ғунҷоиши 1200 тонна ташкил карда шудааст. корхона дорои ошхона бо 130 ҷойи нишаст ва бунгоҳи тиббии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти ташхисиву табобатӣ мебошад. бинои маъмурии корхона ки аз 20 ҳуҷра иборат аст бо таҷҳизоти зарурии замонавӣ таъмин аст. ҳудуди иншоот аз ҷумла раванди истеҳсолот тавассути камераҳои мушоҳидавӣ пурра назорат карда мешавад. иншоот бо шабакаҳои муҳандисии махсус ба монанди таҷҳизот барои безараргардонии об, омода намудани оби технологӣ, 2 хати алоҳидаи барқ, зеристгоҳи барқӣ, хати гази табиӣ ва дегхона барои истеҳсоли буғи технологӣ таъмин мебошад. қобили қайд аст ки барои коргарони корхона ҳама шароитҳои мусоид аз он ҷумла ошхона, либосу пойафзоли хусусӣ, либосшӯйхона, ҳамом, утоқҳои либоси васкунӣ, бунгоҳи тиббӣ, хадамоти техникаи бехатарӣ ва ҳифзи меҳнат, маҳлизгоҳ ва меҳмонхона барои меҳмонони хориҷи кишвар таъсис дода шуданд. дар растаҳои алоҳида намунаи маҳсулоти истеҳсолгардида ба намоиш гузошта шудааст ки бозгӯи фаъолияти пурсамари мутахассисону кормандони корхона мебошад. маврид ба таъкид аст ки фабрикаи қаннодии амирӣ аз соли 2010 фаъолият мекунад ва маҳсулоти корхона дар бозор рақобатпазир буда талабгори зиёд дорад. дар корхонаи мазкур 135 номгӯи маҳсулот дар бастаҳои гуногун истеҳсол карда мешавад. айни замон дар шаҳри Душанбе 45 корхонаи истеҳсоли маҳсулоти қаннодӣ фаъолият мекунад. дар 9 моҳи соли 2023 дар шаҳри Душанбе 12,6 ҳазор тонна маҳсулоти қаннодӣ истеҳсол карда шудааст ки 68,6% маҳсулоти қаннодии ҷумҳуриро ташкил медиҳад. оянда дар назди ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди фабрикаи қаннодии амирӣ боз ду коргоҳи истеҳсоли дигар аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли орд
бо иқтидори беш аз 12,6 тонна ва хокаю шираи нишоиста бо иқтидори 8000 тонна дар як сол бунёд карда мешавад. хока ва шираи нишоиста инчунин орд ашёи хоми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ханнодӣ маҳсуб меёбад ва ба роҳ мондани истеҳсоли ин номгӯи маҳсулот барои фабрикаи қаннодии амирӣ зарур аст. дар заминаи ба кор андохтани ду коргоҳи нав зиёда аз 130 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. дар корхонаи истеҳсоли макарони ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди шаҳри зебои мо дар як бас 14 намуд маҳсулоти макаронӣ бо номи лазолӣ истеҳсол шуда дар он 35 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 3000 тонна мебошад. ин нави маҳсулоти ғизоӣ ивазкунандаи воридот буда талаботи аҳолӣ ба он зиёд аст. масоҳати бинои истеҳсолӣ 0150 гектарро дар бар гирифта дастгоҳу таҷҳизоти корхонаи навбунёд аз Италия харидорӣ ва насб гардидааст. раванди истеҳсоли макарон тавассути хати муосири технологӣ аз тайёр кардани хамир ба шаклдарорӣ, буридани маҳсулоти хом, хушк сохтан, ҷудо намудан ва бастабандӣ кардан иборат мебошад. айни ҳол дар ҷумҳурии 31 корхона ба истеҳсоли макарон машғул буда дар 9 моҳи соли равон 6,3 тонна ин нави маҳсулот истеҳсол гардидааст. талаботи аҳолии кишвар ба макарон дар як сол 13,9 тонна макаронро ташкил медиҳад. дар шаҳри Душанбе 9 корхонаи маҳсулоти макаронӣ фаъолият дорад. дар 9 моҳи соли 2023 дар пойтахт 3,9 тонна маҳсулоти макаронӣ истеҳсол шудааст, ки 62% маҳсулоти макаронии ҷумҳуриро ташкил медиҳад. бунёду ба истифода додани корхонаҳои нави саноатӣ барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ, таъмини аҳолӣ бо шуғли доимӣ, беҳдошти сатҳи зиндагии мардум, тараққиёти иқтисодиёти мамлакат, рушди соҳаи саноат ва албатта сайёҳати саноатӣ заминаҳои мусоид фароҳам меорад. ҳамин гуна сайёҳати саноатӣ тавре маълум мегардад ба сайёҳ имконияти рафтан ба ҷойҳоеро медиҳад, ки дар шароити муқаррарӣ дидани он ҷойҳо имконнопазир аст. инчунин ин як таҷрибаи ҷолиб ва имкони қонеъ кардани кунҷковӣ тавассути омӯхтани он, ки чӣ гуна молҳо ё маҳсулоти муайян дар корхона истеҳсол карда мешаванд. навбат ба навбат истеҳсол ва бандубасти маҳсулот чӣ гуна сурат мегирад. аксар вақт сайёҳат дар корхонаҳо ба сайёҳон имкон медиҳад, ки на танҳо раванди истеҳсолотро бубинанд, балки инчунин худро дар ҷараёни истеҳсолот санҷанд, бевосита чанд лаҳзаи худро корманди корхона тасаввур кунанд. дар як қатор кишварҳои рӯ ба истеҳсолоти босуръат корхонаҳои истеҳсолӣ дар мавриди сайёҳати саноатӣ аллакай таҷрибаҳои зиёдро аз худ карданд. илова бар ин, чунин сайёҳатҳо махсусан ба кӯдакон ва нафароне, ки ба чӣ гуна омода шудани маҳсулоти ҷолиби диққат ва писандидаи худ мароғ доранд, имконияти беҳтарӣ нест баҳри ба вуҷудоварии таъссуроти равшан дар бораи ҷараёни истеҳсолот. тавре ки мебинем, сайёҳати саноатӣ ҳам барои корхонаҳо ва ҳам барои сайёҳон ташаббуси шавқовар ва ба ҳамдигар фоидабахш мебошад.